меняем питание, добавляем качественные добавки, добавляем упражнения, йоги, да. зебуниса ҳар саҳар ҳатто дар мавсими сармо низ дар соҳили дарёи Сир медавад. барояш варзиш ва истеъмоли ғизои солим як қисми ҷудонопазири ҳаёти ӯ шудааст. мушкилоти саломатии зебунисо солиеваро маҷбур кард ки ба йога ва ғизои солим рӯй орад. вай аз гӯшт, маҳсулоти ширӣ ва глютен даст кашида тавонист саломатиашро барқарор кунад. таҷрибаи шахсии ӯ нишон дод ки барои мубориза бо бемориҳо баланд бардоштани масъулият муҳим аст. суперфуд ғизои махсусест ки ҳамрӯза зебунисо онро ба хӯрокаш ҳамроҳ карда истеъмол мекунад. пештар ин иловаҳоро аз сафарҳояш меовард. баъдтар бо зиёд шудани талабот аз сӯи занон ӯ воридоти маҳсулотро аз хориҷа ба роҳ монд. Тухмои зағир, дикий рис, семена чия, киноа, зеленая гречка, бурый рис. Ин ҳамин хел маҳсулотҳои табиӣ ки қанда норма мекунад, фарбе шудан ба намемонад, организма тоза мекунад, витамин мебахшад, ғизои табиӣ мебахшад ва гурусна будан ба намемонад. зебунисо варзиш ва ғизои солимро якҷоя карда барномаи комили саломатӣ тартиб дод. дар оғоз дарсҳои онлайнӣ ва ҳузурӣ мегузаронд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифа боз кард. баъдтар қаҳвахона ва маркази саломатӣ таъсис дод. ҳарчанд дар аввал мизоҷон кам буданд, вале новобаста ба ин ӯ роҳашро идома дод. Неки ман мегуфтам ки як кас биёдам мо дарс мегузаронем. боварӣ ман гуфтам ки баъзе повар тайёр мекардан, хӯрокҳо намебарафт. одамо акоича меомад намефаҳмид ин хӯрокҳое. лекин ман гуфтам ки чӣ повар ман ба тайёр кунад хӯрокҳое. 1 сол, 2 сол, 3 сол қариб ки ягон хел мо фоида дидостагӣ набудем. зебунисо барои омӯзиш ва рушд ҳамеша маблағи зиёд сарф мекунад. ӯ бедаромади меҳмонхонааш пеш бурдани ин корро имконнопазир мешуморад, вале ҳадафи асосияш на даромад, балки кӯмак ба занон аст. барномаи номаша йога детокс мондам. детокс яъне тозашавӣ бо воситаи йога. ҳам йога мекунем, ҳам тарзи хӯрокро меваз мекунем. чунки 95% иштирокчиёни барномаи ман занҳо амн сини 30 то 70 мебиён, хонашин, коргар. ҳар сол зебунисо солиева ба беш аз 500 зан кӯмак мерасонад. ба гуфтаи ӯ бо сабаби тағйирёбии иқлим шумораи занони гирифтори бемориҳои устухон ва мавсимӣ зиёд шудааст. тамоми ҳолате ки ман беморӣ доштам бо роҳи ҷарроҳӣ буд. ҳаллаш толика бо роҳи ҷарроҳӣ буд. лекин барои ҷарроҳӣ ҳам хонагиҳо ҳам худам розигӣ надодам. барои он ки ҳам ҷидоям бисёр по финансу маблағ ва ҳам саломатим иққадар набардошт. ман слишком нонба дода шудагӣ будам, даже ошпаловам мантуям нон ки мехӯрдам. ҳолате ина бенед ки раво ҳамин хел шудам ки ман худамро пурра ҳис кардам. ман ӯкидам ки ман занакое ки дардисар ёрдам мекунам. лекин ин питание ҳам давление, ҳам қанд, ҳам лишний вес, ҳама касалова аллакай ёрдам кардост. зебунисо барои мизоҷонаш таъкид мекунад ки ғизои солим бояд ба тарзи ҳаёт табдил ёбад. ӯ тавсия медиҳад ки ба ҷои орди муқаррарӣ гречка истифода баранд ва шириниҳоро бо меваю сабзавот иваз кунанд. суперфуд бошад, ҳатто дар миқдори кам ҳам фоидаовар аст. лён 1 мава мерасад, агар ҳам гирем, агар бисёр дар кор намешад. ман наминам 2-3 мава мерасад. мутахассисон бар он назаранд ки тарзи ҳаёти солим метавонад таъсири манфии тағйири иқлимро коҳиш диҳад. зебунисо инро дар мисоли таҷрибаи шахсияш шарҳ медиҳад. чӣ қадар экология вазъияташ вазбин шавад ё иқлим дигаргунӣ шавад, мо бояд тарзи хӯроки солимро гузашт намодар кунем. чӣ қадар тарзи хӯроки солим кунем, ҳамон қадар баданомо экологии даруна тоза мешавад
чӣ мегӯяд дигаргуниҳо тобовар мешем. созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳавои ифлосро яке аз омилҳои асосии бемориҳои дил, сакта ва бемории қанд дар калонсолон мешуморад. Ин мушкил солона боиси марги барвақтии тақрибан 7 миллион нафар мегардад.